Mana духтаракай азиз, агар хоҳедон ки бачаҳотон ёрдам диҳанд, мана ман оз хонаҳое рафтам. Писарчи ман латта барои оинашӯӣ аз Фаберлика гирифта. Оинаҳои тоза карда истонӣ. Ваяшам нишон диҳед Аҳмадҷон. Чӣ? Хе мезанед ко? Ҳозир задану шушта истода будам, ман гуфтам якта видеоча гирам. Мехоҳед ҳами бачаҳотон хонаҳотон ба ёрдам диҳанд, кор кунанд, мана ин маҳсулотои Фаберлика гиред-о. Кани якта нишон диҳед обаша? Аввал инаша задед, а? Ана, барои оинашӯӣ. Оинаҳо хуш шуд, топ-тоза шуд. Молодец, Аҳмадҷони ман, Аҳмадҷон. Пахнет красиво. Да? Да. И даже красиво пахнет, девчонки. Скажи что-нибудь для этой своей друзей. Ахмад? Зачем?